Дирӯз, 7 ноябр, Эмомалӣ Раҳмон ба Фаронса омад. Ӯро аз фурудгоҳи Шарл де Голли Порис дусе хонум ва нафарони ношинохтаву машҳуле аз мақомоти Фаронса пешвоз гирифтанд. Сатҳи истиқболкунандагони пешво дар ҳадди бисёр поин буд, ки дар ҳеҷ манбаъе номи пешвозгирандагон зикр нашудааст. Ҳатто дафтари раисҷумҳури Тоҷикистон, ки одат дорад ин гуна пешвозҳоро бо шаҳомати аз будаш бештар нишон диҳад, сатҳи истиқболкунандагонро зикр накардааст. Расонаҳо хабар доданд, ки сараввал Эмомалӣ Раҳмон ба қубули шоҳзода Карим Оғохони Чор сарфароз шуд ва бо ӯ мулоқот кард. Дар ҷараёни мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон бо ташкилоти Оғохон оид ба рушд мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Аммо ҳоло қадами Эмомалӣ Раҳмон ба Фаронса нарасида, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ба ҳукумати Фаронса ҳушдор дода гуфтанд: аз ин ки як диктаторро қабул мекунед, зимни вохӯрӣ ҳукумати Фаронса бояд ба усули худ содиқ бошад ва раисҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро аз сиёсатҳои саркӯбгароёнааш огоҳ кунад. Human Rights Watch ва Хабарнигорони бидуни марз, ду созмони мӯътабари байналмилалӣ, аз президенти Фаронса Эммануил Макрон хостанд, зимни дидораш бо Эмомалӣ Раҳмон ҳатман масоили саркӯби дигарандешон, ба зиндон андохтани мунтақидону мухолифони ҳукумат, шиканҷа, маҳдуд кардани озодии матбуот, озодии баён ва дигар озодиҳои демократӣ дар кишвари таҳти раҳбарияти Раҳмон ва ҳамчунин мавридҳои афзояндаи ҳалокати маҳбусонро дар миён гузорад. Дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch бо нашри баёния гуфта, ки мутмаинан Эмомалӣ Раҳмон аз Фаронса пуштибонии сиёсӣ ва иқтисодиро дархост хоҳад кард. Макрон бояд ба усули худ содиқ бошад ва раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмонро аз сиёсатҳои саркӯбгароёнааш огоҳ кунад. Филип Дам, намояндаи Дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch, навиштааст: Макрон бояд раисҷумҳури Тоҷикистонро зери фишор қарор диҳад, то вакили мудофеъ Бузургмеҳр Ёров ва дигаронро, ки парвандаҳояшон аз тарафи Кумитаи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид баррасӣ шудааст, озод кунад, ба озору азияти мухолифин дар хориҷ поён диҳад ва маргумири зиёд дар боздоштгоҳу зиндонҳоро таҳқиқ кунад. Дар изҳороти Хабарнигорони бидуни марз омадааст: мо аз ҳамаи раҳбарони аврупоӣ мехоҳем, то дар ивази равобити хуб бо Тоҷикистон эҳтиром ба озодии матбуотро шартгузорӣ кунанд. Дирӯз, 7 ноябр, маҷаллаи маъруфи Фаронса Le Journal du Dimanche матлаберо ба чоп расонида мепурсад, ки барои чӣ Эммануил Макрон Эмомалӣ Раҳмонро ба ҳузур мепазирад. Дар рӯзнома аз таърихи ҳамкориҳои дуҷониба ёдоварӣ ва зикр шудааст, ки дар давоми 10 соли ҳузури низомии Фаронса дар Афғонистон, пас аз ҳамлаҳои Алқоида дар 11 сентябр, Фаронса аз ин кишвар ба мақсади транзитӣ истифода бурд. Пас аз хуруҷи низомиёни фаронсавӣ, ки бо тасмими раисҷумҳури вақти Фаронса Франсуа Олланд сурат гирифта буд, равобит бо ин кишвари фақир суст шуд ва ҳоло Эмомалӣ Раҳмон мехоҳад онро эҳё карда, дастрасӣ ба кӯмакҳои иқтисодӣ ва молиявӣ пайдо кунад. Дар радиои байналмилалии РФИ, ки бо 16 забони олам барномаҳо пахш мекунад, шоми дирӯз гуфта шуд, ки барои Эмомалӣ Раҳмон дар Фаронса осон нахоҳад буд, чун барояш ин ҷо хеле саволҳои мушкил дода хоҳад шуд. Говорит Париж, в эфире новости. Таджикские оппозиционеры готовят митинги протеста по случаю официального визита во Францию президента Таджикистана Эмомали Рахмона. Президент Таджикистана находится во Франции с 7 по 12 ноября. 8 ноября у него запланирован рабочий завтрак с президентом Франции Эммануэлем Макроном. Перед этим в пятницу вечером Рахмон принимает участие в закрытом обеде, который устроен в его честь Советом сотрудничества Франция-Таджикистан, Организации французских предпринимателей МЕДЕФ. Информация об этом была опубликована на сайте Союза французского патроната. Визит таджикского президента носит официальный характер, однако информация о том, чем будут заняты 6 дней его пребывания на французской территории, немного. 12 ноября Эмомали Рахмон ожидается на Парижском мирном форуме, который проходит с 11 по 13 ноября во французской столице. Эту информацию выяснило сетевое издание Novostan.org. Помимо Франции, Эмомали Рахмон уже посетил Швейцарию и, по некоторым данным, собирается в Чехию. Об этом сообщает Азия Плюс. Это агентство подчеркивает, что визит в Европу будет нелегким для таджикского президента. Ему придется выслушивать нелегкие вопросы, связанные со свободой слова в стране, блокировкой сайтов интернета в Таджикистане, предстоящих в начале весны будущего года выборах в парламент и осенью 2020 года президентских выборов в республике. Илова бар ин, аз гӯшаву канори Аврупо паноҳандагон, мухолифони сиёсии тоҷик ба вохӯрии рӯ ба рӯи Эмомалӣ Раҳмон худро аллакай дирӯз, 7 ноябр, ба Порис расониданд. Шоми 7 ноябр як гурӯҳи тарафдорони ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дар шаҳри Порис, пойтахти Фаронса, дар маконе ки Эмомалӣ Раҳмон бо соҳибкорони фаронсавӣ мулоқот мекард, хостанд тазоҳурот барпо кунанд. Аммо ин дам кормандони хадамоти амниятии Эмомалӣ Раҳмон бо тазоҳургарон муноқиша хезонида, дашномгӯиву занозанӣ карданд. Муҳофизони раисҷумҳур ба пеши эътирозгарон баромада, аз эътирозгарон талаб карданд, ки пароканда шаванд, вале байни онҳо ва эътирозгарон аз гурӯҳи 24 муноқиша бархоста, ба занозанӣ пешид. Дар пайи ин муноқиша ба маҳалли ҳодиса ҳудуди 50 корманди полиси Фаронса ва мошини ёрии таъҷилиро фиристоданд ва кормандони полис эътирозгарон ва аъзои ҳайати ҳукумати Тоҷикистонро аз ҳам ҷудо карда, дигар нагузоштанд, ки ба макони мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон наздик шаванд. Имрӯз дар майдони Республикаи Порис зиёда аз 100 нафар мухолифони тоҷик ҷамъ омада, тазоҳурот барпо карданд. Эълон шуд, ки ин тазоҳурот бо ибтикори Паймони миллии Тоҷикистон ташкил шудааст. Дар тазоҳурот Бобоҷон Қаюмзод, сухангӯи Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, Алим Шерзамонов, муовини раиси Паймони миллии Тоҷикистон, Илҳомҷон Ёқубов, раҳбари Ассотсиатсияи муҳоҷирони Осиёи Марказӣ, Абдусаттор Бобоев, раҳбари Кумитаи наҷоти гаравгонон ва зиндониёни сиёсӣ, Маҳмудҷон Файзраҳмонов, раҳбари Департаменти равобити хориҷии Паймони миллии Тоҷикистон, Муҳаммадҷони Нурӣ, писар бузурги поягузори ҳинид ва узви Раёсати Олии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва ҳамчунин Муҳаммад Иқболи Садриддин, мудири сомонаи Ислоҳ, суханронӣ карданд. Тазоҳургарон шиорҳои мисли «Диктатор истеъфо», «Раҳмонов диктатор», «Раҳмонов хоин», «Зулм бас», «Ҷиноят бас», «Заминфурӯшӣ бас» ва ғайраро сар доданд. Бобоҷон Қаюмзод гуфт: «Намояндагони ҳукумат ҳамеша ба мо мегӯянд, биёед рӯбарӯ ҳарф занем. Ҳоло мо ҷамъ шудаем, то ба Эмомалӣ Раҳмон рӯбарӯ ҳарф занем, аммо ӯ пинҳон шудааст». Ҳама медонанд, ки ҳамеша дар имрӯзҳо дар Фейсбук, дар ҳама ҷо, дар шабакаҳои иҷтимоӣ он нафарони фермаи ҷавоб ҳамеша ба мо мегӯянд, ки биёен рӯбарӯ суҳбат кунем. Ва чӣ гунае ки медонем, дирӯз ҳатто ки ин муҳофизони ки муҳофизони фюрер дар ин ҳатто дар Урупо бо яке аз намояндагони мухолифин ҳатто даргир шуданд. Фикр карданд, ки инҳо инҷо ҳам Тоҷикистон аст ва ҳар коре ки мехоҳанд мекунанд, вале ин фикрашон ғалат аст ва ҳаргиз наметавонанд ҳар чӣ дилашон хост дар ин ҷо анҷом диҳанд. Бинобар ин аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем бори дигар: агар Раҳмонов ҷуръат дорад, бо муҳофизонаш, бо мардуми худаш мустақиман суҳбат кунад. Мо ҳам мехоҳем суҳбат кунем. Мо барои ӯ, мо ҳеҷ вақт бо ӯ ҷанг накардаем. Ӯ ҳаст ки бо мардуми худ ҷанг эълон кардааст ва бояд бо ӯ суҳбат кунем ва бо ӯ суҳбат мекунем, чӣ бо ҳузур, чӣ дар ҷои дигар, чӣ инҷо, чӣ дар расонаҳо, мо ҳарфамонро мезанем. Алим Шерзамонов изҳор дошт: «Ман ҳеҷ паёме ба Эмомалӣ Раҳмон надорам. Паёми мо ба раҳбарони Аврупо аст, ки диктатороне мисли Эмомалӣ Раҳмонро дар кишварашон қабул накунанд». Бародаро, мо пайғом ба Раҳмонов надорем. Раҳмонов Тоҷикистонро ба як корхонаи пулкоркунӣ табдил додааст. Ӯ парвои моро надорад. 5000 нафар ҳамин ҷо ҷамъ шавед, ӯ барои моро надорад ва пайғом ба ӯ расондан он қадар ягон фоида нест. Пайғоми мо ба давлатҳои Аврупо аст, ба мардуми Аврупо аст, ки аз чунин диктаторон дар ин ҷо меҳмондорӣ накунанд, аз чунин диктаторҳо дар ин ҷо даъват накунанд ва мо бояд аз ҳамин гирдиҳамоии худамон пайғоми ба ғарб расонем, ки ҳамин охирон ташрифи ҳамин шахс ва ҳамин режим дар давлатҳои озод бошад. Маҳмудҷони Файзраҳмон гуфт, замоне ки Эмомалӣ Раҳмон ба қудрат расид, Эммануил Макрон ҳамагӣ 14 сол дошт. То ин замон 4 раис ҷумҳури Фаронса иваз шуданд, вале Эмомалӣ Раҳмон ҳамоно сари қудрат аст. Вақте ки Эмомалӣ Раҳмон соли 1992 раис ҷумҳури Тоҷикистон шуд, ҳамин раис ҷумҳури Фаронса ҷаноби Макрон 14 сола буд. 14 сола буд ва то имрӯз Эмомалӣ Раҳмон дар ин дар сари қудрат ҳаст, вале даҳҳо нафар дар дигар кишварҳо қудратро тағйир доданд ва бидуни ягон мушкилӣ. Муҳаммадҷони Нурӣ изҳор кард, паёми мо ба раҳбарияти Фаронса ин аст, ки зимни мулоқот ба Эмомалӣ Раҳмон ба ӯ каме дар бораи демократсӣ дарс диҳанд. Ӯ гуфт, сафи мухолифин рӯз то рӯз бештар мешавад ва онҳо ҳатман бо пирӯзӣ ба кишвар бархоҳанд гашт. Мулоқоте ки имрӯз ҷаноби Макрон бо Эмомалӣ Раҳмон доранд, як каме мафҳуми демократсиро барои ӯ дарс бидиҳанд, барои ӯ тавҷеҳ бисозанд, ки демократсӣ ё демократия яъне чӣ. Демократия ин нест, ки як нафар ҳар коре ки дилаш бихоҳад барои як миллат, як кишвар анҷом бидиҳад, битавонад анҷом бидиҳад. Рӯзе мешавад, ки ин миллат ба по мехезанд ва аз ҳаққу ҳуқуқҳои аз даст рафтаи худшон дифоъ мекунанд ва барои озодии кишварашон, барои инки сарзаминашон, ватанашон дига порча порча карда фурӯхта нашавад, мубориза хоҳанд бурд. Муҳаммад Иқболи Садриддин, фаъоли сиёсӣ ва мудири сомонаи Ислоҳ, гуфт, дақиқан 230 сол қабл мардуми Фаронса сар баланд карданд ва ба зулму истибдод бас гуфтанд. Ӯ гуфт, ҳеҷ ҳукумате мисли ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон ба мардумаш зулм намекунад ва мардумашро дар ҷаҳон беобрӯву беэътибор насохтааст. Мардуми Фаронса қад алам карданд ва ҳукумате ки ҳукуматҳои диктаторӣ ё ин ки монархияе ки дар ин кишварҳо вуҷуд дошт, онро сарнагун карданд ва ҳокимият ба дасти миллат гузашт. Ҳамин замон зимни суханронии Муҳаммад Иқболи Садриддин кортежи Эмомалӣ Раҳмон аз назди тазоҳургарон гузашт ва ҷамъомадагон ба самти ӯ шиорҳои Эмомалӣ диктатор ва диктатор истеъфо сар доданд. Ана Эмомалӣ Раҳмонов диктатор гузашта истодааст, чуноне ки мешунавем. Истеъфо, диктатор! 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 Истеъфо! Раиси ҷамъияти тоҷикони Нур дар Олмон Абдуқодир Шехов изҳор кард, 15 соли охир дар Аврупо кору фаъолият мекард, аммо ба сиёсат напайваста буд. Зулму истибдод ва хиёнати ин режим боис шуд, ки ба сиёсат пайвандад ва ӯ эълон кард, ки аз имрӯз ба баъд ба Паймони Миллӣ мепайвандад. Ман то имрӯз дар Паймони Миллии Тоҷикистон аъзо набудам ва ҳатто эълон кардам, ки ман агар ки бошам, масалан, ман Паймони Миллӣ, ман ҳамчун ҷамъиятӣ ҳастам ва имрӯз эълон мекунам, аввалин кори худ имрӯз расман ман дар Паймони Миллӣ пайвастам. Дар охир матни изҳоротии тазоҳургаронро Илҳомҷон Ёқубов қироат кард. Аввал, бисёр нанговар аст, ки дар остонаи солгарди инқилоби кабири Фаронса ин кишвар мизбони касе мисли Эмомалӣ Раҳмон, ки намоди диктаторӣ ва зулми истибдод дар ҷаҳон маҳсуб меояд, бошад. 27 сол аст, ки Эмомалӣ Раҳмон дар раъси ҳарами қудрат дар Тоҷикистон қарор дорад ва дар ин муддат садҳо шаҳрванд фақат ба хотири мавқеи сиёсӣ боздошт ва ба зиндонҳо афканда шуданд ва анвои фишору шиканҷаҳоро аз сар мегузаронанд ва на танҳо худи зиндониёни сиёсӣ, балки хонаводаҳои онҳо низ аз дасти мақомоти амниятии Тоҷикистон дар амон нестанд. Бинобар ин мо хитоб ба мардум ва ҷомеаи озоди Фаронса ва ҳукумати он мерасонем, ки истиқболи ҳукумати Фаронса аз як диктатор дар сарзамини озодӣ ва парчамдории демократия дар ҷаҳон як нанг аст. Ва ниҳоят, Эммануил Макрон ҳамтои тоҷикаш Эмомалӣ Раҳмонро ба ҳузур пазируфт. Аммо ин пазироӣ аз пазироиҳо фарқ мекунад. Ниҳоят хоксорона. На дар таги по пойандози сурх андохта шуду, на гулдухтарони франсузӣ бо гул қатор шуданд. Шояд минбаъд ин сайру гашт дар Аврупо барои Эмомалӣ Раҳмон дарси сиёсӣ шуда бошад. Шояд омӯхта бошад, ки демократия чи асту зиндагии осоишта чӣ гуна бояд бошад. Шояд инро ҳам омӯхта бошад, ки ҳангома карда гулдухтарони тоҷикро ба пешвози ҳар касе набошад қатор карда баровардан ҳоҷате надорад. Аз ҳама муҳим, шояд ин ҳама бепарвогӣ ва беаҳамиятиҳои кишварҳои аврупоӣ зимни қабулаш шояд дарси хуб шуда бошад. Эмомалӣ Раҳмон шояд дарк карда бошад, ки гуфти худаш аз осмон начакидааст. Ин миллат аз ӯ сазовортар ба ин ҷойгоҳ ҳазорҳоро дорад. Тибқи иттилоъ аз расонаҳои давлатӣ, дар ин дидор ҷонибҳо машваратҳои сиёсии байниидоравӣ, тавсеаи ҳамкорӣ бештар дар бахшҳои мухталифи тиҷоратию иқтисодӣ, сармоягузорӣ, соҳаҳои гуманитариву фарҳангиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Зимни мулоқот ҷонибҳо оид ба мубориза ба муқобили хатару таҳдидҳои ҷаҳонӣ, терроризм, ифротгароӣ, ҷиноятҳои муташаккил, аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва аслиҳа, савдои инсон табодули андеша карданд. Ягон санади ҷиддии назаррасӣ имзо нашуд. Ҳамагӣ 5 санади ҳамкорӣ бо Эммануил Макрон ба имзо расид ва дар умум Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамроҳонаш дар Порис 11 санад ба имзо расониданд.